خب ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хушомадедтон ба шабакаи Ҷаҳон ТВ. Ман имрӯз баҳри шумоён се сар буғчи ба фурӯш пешниҳод мекунем. Ду сараш тоза чорни пиёзтир, як сараш чорни пиёзтир бо сементал гибрид шудаги дӯстон. Саросима нашуда чое ки ӯто пеш мемонда, пози ёнбоша гифта мазза када тамошо кун дӯстам. поёни экран ба номери телефони мо ҳаст. Агар ҳамин буқаҳо маъқул шавад, саросима нашуда маслиҳати конкретне када занг зан мана баъд харидорӣ кун. Маълумоти пурре гифта дӯстам. хуб дӯстони азиз, буқчаҳо қарор дорад дар вилояти Суғ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати Хистияварзба. Тоза чорни пиёзтир, мана чӣ хеле ки дар навор мебинедон, сарош модарзод кал. масъали хӯрду хӯрокаш, масъали саломатиш бениҳоят зӯр, масъали дастафкаш ягон хел мушкилиш нест, дастафкашам ташкил мекунем. Манин қафош бениҳоят васеъ, гуфти гапо ки сандалӣ боин, стойкаҳош рост, дасту поҳош ғавз. масъали синҷу солаш бошад 11 моҳа. тоза чорни пиёзтир аз ферма бурондагӣ дӯстон. масъали синҷу солаш 11 моҳа. қадаша ман чен кадаги 1 метри 27 сантиметр, 1 метри 28 сантиметр дӯстам. масъали хӯрду хӯрокаш, масъали саломатиш 100%. ягон хел нусху нишони касалӣ умуман дида намешавад. манинашам масъали қафош бениҳоят васеъ, тоза чорни пиёзтир. оянда барои наслгирӣ ё ки барои бонӣ кардан ё ки мана фермаҳо ва дар кор бошад, ҳамин буқаҳои чорни пиёзтир марҳамат. ягон хел гибрид пибрид не, ҳарди ҳамин тоза чорни пиёзтир дӯстони азиз. масъали нархошон бошад дӯстони азиз, ҳар душ дар якҷоягӣ 43500 сомон, боз мана камуту муомилаш аст. масъали нархошон 43500 сомон, боз мана камуту муомилаш аст. мана дӯстам дасту поҳош ғавз, буқанда ягон ҷое мепарафтагиш нест, гуфти гапо 100%. манин як сари диқа буқачи тоза гибрид, сементал бо чорни пиёзтир гибрид шудаги дӯстам. масъали синҷу солаш бошад 6 моҳа. масъали хӯрду хӯрокаш, масъали саломатиш бениҳоят зӯр. масъали дастафкашам ягон хел мушкилиш нест, ҳамроҳи хердор ҳамсӯҳбат шуда дастафкашам ташкил мекунем. модарзод кал, дасту поҳош ғавз, қадду қоматош рост, қафоҳошам васеъ. оянда мана барои бонӣ кардан ё ки барои насл гифтан бениҳоят зӯр. синҷу солаш 6 моҳа бо гуфта мегузарам. масъали нархаш бошад дӯстони азиз 14800 сомон, мана боз камуту муомилаш аст. масъали нархаш 14800 сомон, боз мана камуту муомилаш аст. ҳозир мана дар вақти навор масъали хӯрданошам мемонам, мана бенитон дӯстон. манин масъали хӯрданаш. хуб дӯстон, видеороликҳои мо ёру дӯстон падалиста кунтон, якта лайк монитон. барои дастгирётон якҷаҳон ташаккур. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.